Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони азиз, ин бегоҳ агар ягон кас тарафи Питер сафар дошта боша, як бутона агар як хабар мугӯяд, чиз рӯй кардан дар кор тарафи Питер, азаматон хоҳиш кадмера ака, илтимос, дами комментария рақамҳошонро бинависанд, зангшон бизанем. Яду бор рӯй кардан дар кор тарафи Питер. На худамон ай Питер омадем, дар Москваем. Илтимос, амир поделиться, шояд ягон кас боша, бирава тарафи Питер, роҳе кинем, яде чизи муҳиме дар корияй роҳи яде бародаран. Хоб, дар амони Аллоҳ бошен. Худованд ҳаракати мо ва шуморо ниябон боша. Дар хизматем. Кадоме ки ҳиҷома кардан мехоҳем, дар шаҳри Москва, Щёлковский метро, микрорайон Первомай, дом 29 ва метро Люблино. Рақамҳо дар описании ё ки дар охири ҳами канала нигоҳ кунед, дар ҳамҷо рақамҳо нависагиан, ҳам шаҳри Екатеринбург, ҳам Питер, ҳам Москва, ҳам метро Люблино. Хоб, Худованд ниябонтон боша. Фақат ба хотири Аллоҳ поделиться кунед, то ки ҳамон видеоро бубинад, кадоме ки шаҳри Питер раки боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.